Ин ҳамиҷа хонаи фурӯши ҳамин маҳалла. Ҷамила тақрибан 150 метр ҳамҷа хонаи фурӯшӣ. Инҷа деҳа, даромадгоҳи деҳа мешавад. Инҷа хона, ав дароҷа дуюм хона мешавад. Иса дароҷа масҷид, болотарак беморхона, туғри? Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Савдо ТВ. Ҳама каса хубен тинҷен, мардуми ғариб хубен тинҷен. Боз як хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, маҳаллаи Кафтархона. Дар ҳамин деҳа тақрибан 100 метр тарафи дасти рост масҷид мешавад, беморхона мешавад. Дар ҳамин хона хонаи фурӯшӣ. На мардум зиндагӣ дорад дӯстони азиз. Хулас хонаро шумо дар нишон метем, бо диққат тамошо кунед. Ҳамроҳи соҳибаш маслиҳат карда бигирен. На столба айҷа свет мегирен. Хуласи гап. Нарх бо маслиҳат занг бизанен, чахчах кунен, бигирен. Леки фақат срочно фурӯшӣ. Ана ҳамин хона савдо мешавад. 6 сотих замин масоҳат дорад. Касоне ки харидори аниқ ҳастен, занг бизанен, ҳамроҳи ака чахчах кунен, рақамош ҳамем дар экрани шумо. Чанд дархона ака? 3 дархона дорад. Кухни, баня, калидор дорад. Об, свет, пастаяни без камбудӣ ҳастай. Шумо дар хонаҳоро нишон метиҳам, бачаи азиз, бо диққат тамошо кунед. Хоб дӯстон, як хона, ду хона, се хона, инаиҷа кухни, баня. Хай хонаҳо дидестем пур кардагӣ, тайёр ба семенблок вардоштагӣ, як тарафаш ба лой, яъне ки хишти лоин бардоштагӣ. Ина ин калидора бародар, подвал, подвал калидор меша. Хуласи гап. Анаи ҳавлии хона дӯстон, инҷа ҳавлии хона оғили калон дорад. Ман шумода оғила нишон метам, бо диққат тамошо кунед. Хонара тақрибан 10 сол пеш сохтан, аки тарафша нав кардан, иноша нав сохтаган. Оғил да 10 сол пеш сохтаган. Дидесан оғил бениҳоят, яъне ки тахтаву чӯбҳои беҳад зиёд дорад. Кришаша яъне ки тоза, без ягон задагӣ, пусидагӣ, шифиро наванд. Метавонед амира гирен, дар ҳами зани нав чикор кунед, болоша маҳкам кунед, бачаи азиз. Хоб, ин ҳами ҳолат. Ина оғили калони ду этажа. Метавонед занг бизанед, маслиҳат карда бигирен дӯстон. Ана инҷа об. Об пастаяни бародари азиз ҳастай. Дар агарот оби бепул, без учочик. Ина боз дар берун ҳастай об, яъне ки бо напор, ба свет, иш бесвет. Анаи агарот, ина чормағзи калон, ҳоҷатхона. Ана ҳамин хона метавонед занг бизанед дӯстон, маслиҳат карда бигирен. 3 дархона, кухни, баня, ҳоҷатхона, калидор ҳамаш ҳастай. Бетони хонарам беҳад баланд бардоштагӣ, тайёр. Ана ҳамин зани фурӯхта мешавад. Хулас ки занг бизанен, маслиҳат кунен, лайкҳоро бизанен, бачакҳои Восе, навора поделиться кунен. Худо хоҳад савдо шавад, беҳтарин мешавад. Ана ҳамин хонафурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, гирди хона маҳкам, ҳама тайёр. Нигоҳ кунед. Ин агарот, оғили калон. Хулас савдо мешавад. Масоҳат 6 сотих. Фақат ки срочно хона шидагиай фурӯхта мешавад фавран. Ана ҳамин дӯстони азиз, оғил хона. Ин ҳамин қадар масоҳати хона 6 сотих. Метавонед занг бизанед. Аки ҷои қизиқшд омадем бародар. Нархи хона 95,000 сомонӣ, беҳад арзон. Метавонед занг бизанед, рақамош дар рӯи экрани шумо, дастӣ, WhatsApp ҳамаш кор мекунад. Занг зада харидорӣ кунед, бачаи азиз. Ана ҳамин хона фақат срочно фурӯшӣ. Мактаб, масҷид, беморхона ҳамаш дар наздикӣ. Свет, об без камбудӣ. Мардум гирд вана ҳама зиндагӣ дорад, дӯстони азиз. Ина байни қишлоқ, деҳа, дар байни деҳа. Ина ҳаминҷа. Ина дӯстон, марҳамат, занг бизанеда, бо худотон маслиҳат карда хонаро бигиред.